ғамхорӣ ба қишрҳои ниёзманди ҷомеа ба хусус ятимону бепарасторон ҳамеша зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар қарор дошта, ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароити илмомӯзӣ ва зиндагии онҳо мунтазам тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда мешавад. Бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ ва фазои сулҳу осоиштагӣ ба 153 нафар хонандагони мактаби интернат барои кӯдакони ятиму бепарастор тӯҳфаҳои арзишманди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъи хотирмону фараҳбахш тақдим карда шуд. тӯҳфаи идонаи роҳбари давлат ки аз сару либоси мавсимӣ курта ва ширинӣ иборат буданд, хонандагонро бори дигар ба илму ҳунаромӯзӣ ва хизмат кардан ба халқу миллат раҳнамуд сохт. зимни супоридани тӯҳфаҳои роҳбари ғамхори миллат таъкид доштанд ки давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарпарастии бевоситаи ятимонро бар дӯши худ гирифта то ба ҳаёти мустақилона қадам ниҳодани ин қишри ҷомеа тамоми шароитҳои заруриро фароҳам месозад. ман маҳкам ва муқаддас хонандаи синфи чоруми мактаб интернат барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Истарафшан ҷоизадори шоҳҷоизаи озмуни байналмилалии шоҳномахонӣ дар ҷумҳурии Эрон ва иштирокчии даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст, аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ мебошам. аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, падари маҳбуби ҳазорон ятимону бепарасторон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки доимо нисбати мо ятимону бепарасторон ғамхорӣ зоҳир намуда бо сару либос ва тӯҳфаҳои пурарзиш таъмин менамоянд. хонандагони мактаби интернат барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Истаравшан барои дастгириву таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки бо баҳои хубу аъло мехонанд ва дар рушду пешрафти ҷомеа саҳми худро мегузоранд. ман ифтихор менамоям ки дар шӯҳои меҳри падаронаи ҷаноби олӣ зиндагӣ мекунам. мо ятимон аз дастгириву кӯмакҳои пешвои миллат бархудор ҳастем. шукронаи истиқлолу шукри президент ки барои мо ғамхориҳо менамояд. таъкид бояд намуд ки дар ин рӯзи фараҳбахш ба хотири шодию нишоти ятимону бепарасторон дастархони идона ороста гардид. аз симои зоҳирӣ ва мулоҳизаи чанде аз ятимоне ки дар ҳамоиш иштирок доштанд маълум гардид ки онҳо кӯмаку дастгириҳои падаронаи пешвои миллатро дар ҳар нафаси хеш эҳсос мекунанд ва боре ба мушкилӣ рӯбарӯ нашудаанд.